Ҷаноби сафир, ташаккур аз вақте ки барои мо ҷудо намудед. Нахуст мехостам шуморо, шумо ва ҳамкоронатонро ба рӯзи истиқлолияти Амрико, ки агар чанд рӯз дер ҳам бошад, табрик бигӯям ва мехостам пурсам, ки ин ҷашн барои амрикоиҳо чӣ маъно ва мафҳум дорад? Албатта, рӯзи 4 июл эъломияи озодии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба имзо расидааст, ки 243 сол муқаддам ба вуқӯъ пайвастааст. Ин солҳо барои озодии Амрико як пайроҳае буд. Барои ман боиси хушнудӣ буд, ки ҳафтаи гузашта, рӯзи 3 июл, мо ин идро дар Тоҷикистон таҷлил кардем, ки 500 нафар меҳмонон ба базми мо ташриф оварданд. Ба даст овардани ин ҳуҷҷат барои амрикоиҳо чандон осон набуд, зеро онҳо барои озодии худ солҳои тӯлонӣ заҳмат кашиданд. Дар садаи 19 мо ҳамчунин ҷанги шаҳрвандиро аз сар гузаронидем, вале новобаста аз мушкилиҳое, ки мардум ба он рӯбарӯ шуданд, тавонистанд дар соҳаҳои гуногун ба дастовардҳои хуб ноил шаванд. Аз ҷониби дигар, ин ҳуҷҷат таъминкунандаи озодиҳои амрикоиҳо дар паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти онҳо нақш дошт. Ин рӯзи муқаддас ва хурсандӣ аст. Дар тамоми гӯшаву канори Иёлоти Амрико мардум бо ҳам ҷамъ омада, ин рӯзро бо хурсандӣ таҷлил мекунанд. Сипосгузорем, ҷаноби сафир. Нахустин сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон Стенли Эскудера боре дар бораи кораш, ки дар Тоҷикистон фаъолият мекард, гуфта буд, ки ба Тоҷикистон кӯмаки зиёд мекунад, вале тадриҷан аз додани моҳӣ ба додани шасти моҳигирӣ мегузарад, то моҳигириро омӯзонад ва Тоҷикистон муҳтоҷи дигарон набошад. Аз он вақт 27 сол гузашт. Оё Тоҷикистон моҳигириро ёд гирифт? Барои ин савол ташаккур мегӯям. Албатта, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шарики боэътимоди Тоҷикистон мебошад ва дар давоми 27 соли ахир ҳамин гуна шарик боқӣ мондааст. Тоҷикистон дар соҳаҳои гуногун ба пешравиҳои назаррас ноил гардид. Мо мекӯшем барои тақвият бахшидани озодӣ ва инчунин истиқлолияти Тоҷикистон кӯмаки ҳамаҷонибаи худро расонем. Тоҷикистон ҳоло як кишвари ҷавон аст, ки озодии худро танҳо 27 сол муқаддам ба даст овард. Новобаста аз ин, 27 сол шарикии мо бардавом мебошад, ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Тоҷикистон 1,8 миллиард доллар кӯмак кардааст, ки соҳаҳои амният, сарҳад, кишоварзӣ ва рушди ҷомеаи шаҳрвандиро дар бар мегирад. Агар барои пешравии ин кишвар мо каме ҳам бошад кӯмаки худро расонем, ба манфиат хоҳад буд. Мо дар оянда кӯмакҳои худро идома медиҳем, то дар соҳаҳои дигар дигаргунӣ ба назар расад. Ҳоло як мисол меорам. Ман тақрибан 2 моҳ пеш ба вилояти Хатлон сафар ва бо деҳқонон суҳбат доштам. Ман бо нафароне мулоқот кардам, ки ҳоло бо кӯмаки коршиносони амрико фаъолияти худро пеш мебаранд. Ҳатто як нафар аз ин кишоварзон ба ман гуфт, ки кӯмаке, ки аз ҷониби Амрико ба ӯ расонда шуд, барои табдил шудани ӯ ба як соҳибкори муваффақ кӯмак кардааст. Ман фикр мекунам, ин мисол ба он суоле буд, ки Тоҷикистон моҳидориро ёд гирифтааст ё не. Шумо ки ҳоло дар бораи кӯмакҳои Амрико ба Тоҷикистон гуфтед, вале бархе коршиносон мегӯянд, кӯмакҳои Амрико ба Тоҷикистон бештар дар сатҳи кӯмакҳои гуманитарӣ маҳдуд шуданд ва сармоягузории ҷиддии ширкатҳои амрикоиро мо дар иқтисоди Тоҷикистон намебинем. Ба назари шумо, сабаби ин чи аст? Мароқангез набудани бозори Тоҷикистон ё омилҳои дигар? Дар Тоҷикистон аллакай баъзе сармоягузории амрикоиро мебинем. Масалан, дар соҳаҳои кӯҳкорӣ баъзе ширкатҳои амрикоӣ фаъолият доранд. Ширкати дигаре, ки фаъолият дорад, Кока-Кола мебошад. Он ҳарчанд тавассути ширкати туркӣ фаъолият дорад, лекин дар кори он маблағгузории Амрико вуҷуд дорад. Мо мехоҳем, ки сармоягузории бештари Амрико ба иқтисоди Тоҷикистон ворид шавад ва ҳукумати Амрико ва Тоҷикистон дар ин замина фаъолона кор карда истодаанд. Ҳукумати Тоҷикистон ҳам кӯшиш ба харҷ дода истодааст, ки сармоягузории бештар ба иқтисоди кишвар ворид шавад. Албатта, Тоҷикистон на танҳо кӯшиш дорад сармоягузорӣ танҳо аз Амрико, балки аз дигар кишварҳо ворид шавад. Аз ҷониби дигар, мехостам илова кунам, ки иртиботи иқтисодии Тоҷикистон бо кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ ниҳоят муҳим аст. Барои ҳамин ҳам дар сатҳи сафорат дар ин самт корҳои зиёдеро ба роҳ мондаем ва талош дорем лоиҳаҳои заруриро амалӣ кунем. Мехостам аз фурсати муносиб истифода бурда, як эълони хурдака кунам, ки ҳамасола чорабинӣ оид ба рушди савдо дар минтақаи Осиёи Марказиро дастгирӣ мекунем. Дар доираи форуми мазкур мо намояндагии ширкатҳои гуногун ва ҳукуматҳои кишварҳои Осиёи Марказиро даъват мекунем, бо ҳам меорем ва то рафт доираи иштироки саҳмгузории ин чорабинӣ тавсеа меёбад. Ин албатта имконияти олӣ мебошад барои ҳукуматҳои Осиёи Марказӣ ва ҳам ширкатҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ, то бинанд, ки бозор чӣ гуна рушд ёфта истодааст. Дар дохили Тоҷикистон ҳам барои рушди иқтисодии минтақаҳои гуногун кӯшишҳои зарурӣ ба харҷ дода истодаем. Ҷаноби сафир, дар бораи тиҷорату соҳибкориву сармоягузорӣ гуфтем ва ман мехостам бипурсам, ки аслан Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷойгоҳи Тоҷикистонро дар сиёсати хориҷии худ чӣ гуна матраҳ мекунад, яъне Тоҷикистон чӣ ҷойгоҳе дар ин сиёсат дорад? Давоми 27 соли ахир Иёлоти Муттаҳидаи Амрико як ҳамкории қавиро бо Тоҷикистон ба роҳ монд ва онро пеш бурда истодааст. Мо бовар бар он дорем, ки Тоҷикистон дар минтақаи Осиёи Марказӣ як нақши муҳимеро мебозад ва албатта имрӯз мо аз кӯшишҳои Тоҷикистон вобаста ба вазъият дар Афғонистон ҷиҳати кӯмак барои ба даст овардани субот бисёр истиқбол мекунем. Ба наздикӣ мо як ҳайати сатҳи баландеро доштем, ки таҳти раҳбарии намояндаи вижаи Амрико оид ба масъалаи сулҳи Афғонистон сафир Залмай Халилзод ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар доираи сафари мазкур вобаста ба ҳамкории мо дар ин ҷода суҳбатҳои муфассал доштем. Аз ҷумла як вохӯрии пурмуҳтаво бо президент муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир намудем. Тавре аз ин пеш гуфтам, бовар ба он дорем, ки барои ҳамгироии минтақавии Тоҷикистон як нақши муҳимеро мебозад. Бисёриҳо танқид мекунанд, ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо вуҷуди он ки дар Тоҷикистон ҳуқуқи инсон поймол ва озодии матбуот маҳдуд мешавад, кӯмакҳояшро ба Тоҷикистон идома медиҳад ва шарте ҳам намегузорад. Пеш аз ҳама ман мехостам зикр кунам, ки мо бо Тоҷикистон як анъанаи хуби шарикӣ дорем, ки дар чаҳорчӯби он мо доираи васеи масъалаҳоро ҳаллу фасл менамоем. Ин чаҳорчӯба ҳамчунин ҳуқуқи инсон ва озодии васоити ахбори оммаро дар бар мегирад. Ман мехоҳам як чизи дигарро ҳам таъкид кунам. Мо як шеваи дигари ҳамкорӣ байни кишварҳои худро дорем, ки ин ҳам бошад машваратҳои солонаи дуҷониба миёни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Тоҷикистон мебошад. Чанде пеш Марк Муди, иҷрокунандаи вазифаи муовини ёвари котиби давлатӣ оид ба Осиёи Марказӣ дар Департаменти давлатии Амрико, ба Тоҷикистон ташриф овард, ки дар доираи ин сафар мо масоили ҳуқуқи инсон ва озодии баёнро баррасӣ намудем ва ин аллакай як қисмати ҷудонопазири муколамаи мо бо Тоҷикистон аст. Аз ин хотир ман бо шумо пурра розӣ шуда наметавонам, ки ба ин масъалаҳо мо эътибор намедиҳем, балки баръакс мо ба таври бояду шояд диққати худро ба ин масоил ҷалб мекунем. Радиои Озодӣ расонаест, ки аз тарафи Конгресси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сармоягузорӣ мешавад ва бисёриҳо ҳам онро ба Амрико пайванд медиҳанд. Вале чаро ҳукумати Амрико аз ҳуқуқи хабарнигорони он ҳимоят намекунанд, дар ҳоле ки эътимодномаи кори хабарнигорон бекор карда мешавад? Фишорҳои зиёде сари ин расона идома дорад, ки то истиқлоли он хадшадор шавад. Шумо бисёр дуруст қайд намудед, ки Радиои Озодӣ як расонаи мустақил ва озод мебошад, ки ба ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рабт надорад. Он аз ҷониби Конгресси Амрико маблағгузорӣ ҳам шавад, фаъолияти таҳририя ва он хабарҳое, ки аз ҷониби радио пахш мешаванд, нуқтаи назари ҳукумати Амрико нестанд. Чӣ хеле ки мо пеш аз ин гуфтем дар бораи кори журналистон, ки он чӣ гуна барои тамоми ҷаҳон, аз ҷумла Тоҷикистон, муҳим аст, фаъолияти намояндагии Радиои Озодӣ ҳам барои пахш намудани муаммо ва он мушкилоте, ки ба он рӯбарӯ меоянд, хеле муҳим аст. Онҳо тавассути хабарҳои худ шаҳрвандон ва ҳукуматро дар бораи вазъият ва масъалаҳои гуногун хабардор месозанд ва водор месозанд, ки ҳам ҳукумат ва ҳам мардум дар ин ҷодаҳо амалҳои зарурӣ андешанд. Онҳо ҳолатҳои коррупсиониро ошкор мекунанд ва тавассути ин фаъолияти худ ба ҳукумат ва сохторҳои ҳукумат имкон медиҳанд, ки дар ин самт чораҳои зарурӣ андешанд. Ман метавонам соатҳои зиёд дар бораи аҳамияти кори журналистон ҳарф занам, чун ман фаъолияти касбии худро ҳамчун як рӯзноманигор дар Москав оғоз кардаам. Албатта, аз ҷониби дигар муҳимияти иҷозаи фаъолият барои рӯзноманигорон ва масъалаи вобаста ба эътиборномаи онҳоро бардоштед, ки ин барои дастрасии журналистон ба хабар ва маълумот ниҳоят нақши муҳим мебозад. Ин албатта дар ҷодаи фаъолияти намояндагони ҳам Радиои Озодӣ ва ҳам дигар расонаҳои хабарӣ ва инчунин шаҳрвандони алоҳида, ки ҳамчун журналист фаъолият мекунанд, ниҳоят муҳим мебошад. to allow work to go forward that will ultimately help society. Дар бораи машваратҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Амрико гуфтед. Гузориши Комиссияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар умури озодиҳои дин аз тарафи мақомоти Тоҷикистон бештар бо нороҳатӣ пазируфта мешавад ва бисёре аз нуқоти он рад карда мешавад. Оё ин гузориш бояд чӣ таъсире дар умури озодии динӣ дар ин кишвар дошта бошад ва шумо чӣ мегӯед? No, thank you very much. Yeah, as you know, we have every year the Комиссияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба озодии дин ва як комиссияи дигар оид ба масъалаҳои ҳуқуқи инсон ҳамасола ҳисоботи худро вобаста ба вазъи кишварҳои гуногун, аз ҷумла Тоҷикистон, интишор мекунанд. Мо ин ҳисоботҳоро ба намоянда ё сохторҳои кишварҳо, аз ҷумла Тоҷикистон, пешниҳод мекунем, то фикру ақидаҳои онҳоро фаҳмем. Ин масъала барои мо ниҳоят муҳим аст. Баррасии масъалаи озодии динро дар дидор ва муколамаҳои дуҷониба давом дода истодаем. Аз ҷониби дигар, ман мехостам зикр намоям, ки имрӯз Тоҷикистон дар ҷодаи амният ҳам мушкилоти хоса дорад, лекин ба фикри мо мушкилоти вобаста ба амният набояд ҳамчун як восита барои нақз ё маҳдуд кардани озодиҳои динии шахсони алоҳида истифода шавад. Мо бояд ки барои одамон имконият диҳем, то озодиҳои динии худро тавонанд озодона дар амал татбиқ кунанд. Албатта, ин як қисми ҷудонашавандаи муколамаи давомёфтаи мо мебошад ва ман дар ҳамин ҷо мехостам боз як бори дигар таъкид намоям: муколамаи худро дар ин самт мо давом медиҳем. Ҳукумати Тоҷикистон бештар болои хабарнигорон фишор мебиёрад, то аз номи ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Ислом ном нагиранд ва ин тақрибан ягон кишвар ба ин бархурди мақомоти Тоҷикистон ҳимоят накардааст, аз ҷумла Амрико низ. Гумони шумо, дар ин ҳолат хабарнигор бо кадом шева метавонад кори худро пеш бибарад? Мехостам бори дигар таъкид намоям, ки рӯзноманигорон дар ҳаёти мо нақши муҳим мебозанд. Аз як ҷониб, онҳо бояд дар фаъолияти худ озод бошанд, то қадри имкон худро зимни фаъолият озод эҳсос кунанд. Аз ҷониби дигар, онҳо ҳангоми пахши хабарҳои гуногун ба таври бетарафона ё объективона муносибат кунанд, то нисбати пахши хабар ва огоҳонии мардум маълумоти дурустро ба нашр расонанд. Ҷаноби сафир, мо бештар дар бораи озодиҳои динӣ, сиёсат, амният суҳбат кардем ва ман мехостам шумо дар бораи робитаҳои фарҳангии Амрикову Тоҷикистон камтар суҳбат мекардед. Муносибатҳои фарҳангӣ миёни мардуми ду кишвар аз афзалиятҳои ҳамкорони мо дар сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Душанбе аст. Дар ҷодаи ҳамкориҳои фарҳангӣ имрӯз гурӯҳҳои ҳунариро ба Тоҷикистон оварда истодаем, ки яке аз мисолҳои ин даъвати гурӯҳи ҳунарӣ ба Боми ҷаҳон Помир мебошад. Ҳангоми сафар ба гӯшаву канори Тоҷикистон ман имконият доштам, ки ба чаҳор маркази амрикоӣ ташриф биёрам. Тавре шумо ҳам медонед, ҳоло дар Тоҷикистон ҳашт маркази амрикоӣ фаъол аст. Маро фаъолияти ҷавононе, ки дар ин марказҳо машғул ҳастанд, дар ҳайрат гузошт. Онҳо дар ин марказҳо ба омӯзиши забони англисӣ, амалисозии лоиҳаҳо дар ҷодаи фановарӣ ва подкастҳо машғул ҳастанд. Мо албатта дар оянда кӯшиш мекунем доираҳои ҳамкории худро бо Тоҷикистон васеъ намоем ва барномаи бештарро амалӣ созем. Албатта, танҳо бо як омӯзиши забони англисӣ мо тамоми ниёзҳоро қонеъ карда наметавонем, вале то қадри имкон тавассути чунин барномаҳо кӯмак мекунем. Мо ният дорем дар ҳамин соли 2019 ва 2020 намояндагони гуногун, аз ҷумла суханварону мусиқинавозонро аз Амрико ба Тоҷикистон даъват намоем. Ташаккур, ҷаноби сафир, барои суҳбат.